ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чӣ гуна ки медонед, аллакай шаби 15 ба 16 ноябр дар турнир UFC 322 муҳорибаи унвонӣ дар вазни 77 кг байни Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддалена мешавад ва биёед ба ёд меорем ки ҷангварони UFC оиди ин муҳориба чӣ гуфта буданд. Дар ин навор прогнозҳои додаи онҳоро ҷамъ карда пешкаши шумо мекунем ва хотиррасон мекунем ки ин прогнозҳо чанд муддат пеш буданд, яъне прогнозҳои нав нестанд. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. Шояд одамон гӯянд ки ман хейтери исламам, лекин ман фикр мекунам ки Ҷек Дела Маддалена исламро шикаст медиҳад. Агар ки ман дар ин муҳориба ғолибро интихоб кунам, пас ман ба ғалабаи Маддалена боварӣ дорам, гуфтааст Майкано. Махачевро дар ин вазн шикаст додан осон аст. Ягон гуна малакаҳои кофӣ надорад, дар мавқеъ тамоман фаҳмиш надорад. Дар ҳолати хубтарин ӯ ба пушти рақиб савор мешавад. Тамом. Аз ягон чиз тарсидан дар кор нест. Сабр, форма ва хашмгин буданд ва ӯ дар давоми 5 дақиқа нокаут мешавад, гуфтааст Макгрегор. Ислам ҷангвари вазни сабук аст. Ба муҳориба зидди Маддалена ӯ каме майдатар мебарояд. Аммо Махачев ҷангвари ҳаматарафа аст. Аз ҳамин сабаб, агар ки ӯ Маддаленаро ба замин афтонида ва идора карда тавонад, пас ғалабаро ба даст оварда метавонад. Шавқвар аз дидан ки фарқияти қадду қомат чӣ гуна нақш мебозанд. Мутахассисон мегӯянд ки Махачев ғолиб мешавад ва ман бо суханҳои онҳо розиам, гуфтааст Ковингтон. Ба Ҷек баҳои кам додан дар кор нест. Ӯ ҷангвари ҳақиқии вазн нимёна аст. Абилол Муҳаммад бошад гӯштингир ва греплер буд ва бинед ки Ҷек бо ӯ чӣ кор кард. Дар стойка Ҷек ваҳшии ҳақиқӣ аст. Боварӣ дорам ки баъди муҳориба зидди Билол Муҳаммад боварии ӯ дар гӯштин ва ҳимоя аз текдаунҳо боз ҳам зиёдтар шуд ва ӯ ба сатҳи тамоман дигар баромад. Ӯ рақиби хеле вазнин мешавад. Ман ният дорам ки пеш аз муҳориба бо ӯ тамрин гузаронам ва ба ӯ кӯмак кунам. Ҷек яроқи хеле хатарнок аст ва ман медонам ки ислам ӯро ҷиддӣ қабул мекунад. Бокси Ҷек ва фишори ӯ олиҷаноб аст ва ман фикр мекунам ки ӯ аниқ фавран ғолиб шуда метавонад. Ислам ҷангвари беҳтарин аст ва ӯ дар вазни нимёна барои бисёриҳо рақиби хеле вазнин мешавад. Аммо ман фикр мекунам ки Маддалена ӯро манъ карда метавонад, гуфтааст Волк. ман фикр мекунам ки ислам бо тариқи усул ғолиб мешавад. Нафасгир мекунад ё ин ки ягон гуна усул мегузаронад. Исламро мухлисӣ мекунем. Дар мушзанӣ бошад 50-50 аст. Ҷек Дела Маддалена мушзании хуб дорад, ӯ daстони хуб дорад. ҳозир маълум нест ки ислам дар вазни 77 кг чӣ гуна баромад мекунад, гуфтааст Алиев. оиди иваз кардани вазни Ислам Махачев овозаҳо хеле зиёданд. баъзеҳо мегӯянд ки ӯ дигар вазни сабукро карда наметавонист. Дигарон мегӯянд ки Ислам барои визувҳои нав баромад. худи ман бошум фикр мекунам ки Ислам инсони хеле боақл ва бақувват аст. дар вазни нимёна низ ӯ бисёриҳоро ҳайрон мекунад. шояд вазн камкунӣ барои ӯ душвор шуд ва ӯ ба вазни нимёна баромад. дар ду муҳорибаҳои охир мо дар як карт баромад карда будем ва ман Исламро дидам. ӯ хеле бемадор ба назар мерасид. фикр мекунам ки ӯ кори дуруст кард. Ҷек Дела Маддалена бошад низ ҷангвари хатарнок аст. ӯ хеле хуб ҳаракат мекунад, хеле хуб худро аз гӯштин ҳимоя мекунад. муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳориба мешавад ва ман фикр мекунам ки Ислам ғолиб мешавад, гуфтааст Оливера. ман фикр мекунам ки корҳои Ислам дар вазни нимёна хуб мешаванд. ӯ вазни зиёд кам намекунад ва худро хуб ҳис мекунад ва дар он ҷо ҷангварони сахти гӯштингир нестанд. масалан ба монанди Камару Усман вақте ки ӯ дар қуллаи баландии карьераш қарор дошт. муҳориба зидди ҳамон гуна Усман барои Ислам муҳорибаи вазнин мешуд, чунки ӯ гӯштини хуб дорад, зарбазании хуб дорад ва ҷисман хеле бақувват аст. ҳозир дар вазни нимёна Шавқат Раҳмонов аст ки ба боло рафта истодааст, лекин ӯ ҳоло бо ҷангварони сахти топ ҷангидагӣ нест. фикр мекунам ки Ислам дар вазни нимёна чемпион мешавад ва дар вазни нимёна мемонад. камарбанди худро ҳимоя мекунад ва баъди чунин вазн камкунӣ дигар ба вазни сабук фаромадан намехоҳад. ман фикр мекунам ки ӯ ду маротиба камарбанди худро ҳимоя мекунад ва баъд карьераи худро ба анҷом мерасонад, гуфтааст Арман. ногуфта намонад ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддалена аллакай шаби 15 ба 16 ноябр дар Нью-Йорк дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.